Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз як рӯзи офтобӣ, рӯзи беҳад хушрӯ. Дӯстони азизи ман, ширкати корейская косметикаи Атомӣ занои хонашина ба кор даъват мекунад. Дӯсто, шумо метавонед кор дороед дар ин ширкат. Ана, нигоҳ кунед, бартарии ин ширкат, яъне хубии ширкат дар чие, ки шумо дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ана баллотон намесӯза, аз звания намеғалте. Шахсан худам дар ҳамин ширкат кор кардаистам. Иншоалло, рӯзои насиб ойликорам мегирам, нишонтон метам. Мехоҳам шумо дар як духтарака тавсия тиём, рақамош дар рӯи экранай, ҳатман ватсап шуда бинависед. Беҳад фаъолай, шуморо нишон метиҳад, ёд метиҳад, ҳама чи бепул. Боварӣ дорам, ки кор дар ширкати Атомӣ ҳар як занда маъқул мешавад, ба хотире ки расходи кам дора ва даромади. Духтарако, аллакай дар ширкати анами Атомӣ зиёда, бигем, 3-4 ҳазор зани тоҷик кор мекунад. Ана маошошона уже гирифтан. Пештар мо наметонистем гуфта, ки маош гирифтан. Ана вақте ки гирифтан, дилпурона мо дидем. Мо шумода тавсия метиҳем, ки дар ҳамин ширкат кор кунед, расходи кам мекунед, аз званияҳо намеғалте. Умуман, шароитш барои занои хонашин беҳтаринай, имкониятҳои беҳтарин дорад, ки шумо дар хона шишта кор кунед ва маҳсулотҳои олисифат харе, ки ҳам фоидаоваранд, ҳам ана чиз, чӣ хел бигӯм, амо пулшонда меарзидагиам. Ба ҳамин хотир рақамҳои Сумая дар рӯи экранай. Оиди кор дар ширкати Атомӣ барош бинависе, ҳатман кӯмак мекунадтон. Ҳоли ин ширкат нав кор кардана сар карда дар минтақаҳои Тоҷикистон. Худо хоҳад, шумо аз аввалинҳо мешед, ки ҳамроҳ мешед дар ин ширкат, ва маълуме, ки касе ки аввал ворид шид, фоидаша хубтар мебинад. Чико, новое изобретение, бочкара хонаи одами овдор рӯй кардям, пурри овуш кардам. Инак фуровардистян як хона ова ё чихе мефурорам, бозича фаҳмидям. Дӯстони азиз, дар иҷа мо вохӯрии корӣ доштем қади дизайнер оиди проектҳои Дилафрӯз. Ман ҳозир, бигем, сетарафа кор кардаистам. Хайрият, раҳмат духтаракои ширкати Атомида, ки мисол хичон пеш бурдаистиян командара, ма беҳад миннатдорам. Ана баъд проектҳои Дилафрӯз қати кор кардаистем. Ояндада насиб навигариё мешавам, ма шумода ҳатман мегӯм, пешайпода чанг наандозум. Ана хулоса, ҳам хеле нишасти корӣ буд, бигем, ҳам обед буд, ҳам нишаст. Чи подписчикои, рӯз встречаи корӣ доштем. Наи бачаи хушрӯда Ануш ва ҷани дигароем, ҳама каса корора буд кардем. Инҷа медорем, ма айна мехарам, тухм мехара Ануш, мерем хона ба хона. Китоб харим, инай дафтаракума. Я вақтон, аҳа, я вақтон тай дафтар блестящий доштем, нағз мегирдем. Ичи боша, о, калон шид. Блокнотча. Чӣ кадом кор рӯзи дер рӯё хазуки не, рӯё хазуки дафтари анами қадара овардаи мамаша, анами қадара ин ҳама бояд харам. Сабу орумча ише чанд сум? 55. Кор куне, нигоҳ. Дин дин дин, асабои хароб куна вайдон. Ина иям зурда, 415 сум буда, бо калкулятор дошта, зур. Очень интересно. Даҷа дар рӯё ки мара инами хали дафтари ида калон нашахардагия, уже кор сахт. Ма блокнотча, шотча, сумкача, лолчаҳоро би, 170 сомон лолча. Рӯз на китоби математика хардеста. Моҳи январай, чанд дуюм чоракӣ тамом шид. Инами масъалаҳое, ки дар мактаб хондагӣ неста. Баъд пичко чумчиқо рафтанак ба тақдири ман. Ай, чоза фокус нашидеста, намешава. Телефони ма девона шид, просто просто. Ана ёра бинед, дар ҷое мо гадат кунед. Юна встреча дорам, встреча кланов Фаберлика и Атоми, разборки кланов. Я рӯё хазуки омадеста, навако. Давай, чизи ма ҳама хед десам, да, чатои одамуро ҳама хед десам. Атака со всех сторон. Ё Фаберлико бисёрани, да, уже знаменитый миллионеро хазукиё давидан. Ҷанги Вайлдберрисоли нестан на тоҷик. Я точно Фаберликон. Ё голон, ё голон миллионерои Фаберлик. Кан чор дуна кунум хазукиё нав ҷон гирифте. Се Фаберлик меҷафа мепартояшура. Я атомиёам бо ина. Ишуткай бо сразу наравин скриншот кунед, ба наставник со мара бинависам, пахуса чӣ хеле гуфтӣ. Камкам дар зиндагӣ шӯхӣ кунед, ки настроение тон соз шавад, особенно дар хунукӣ. Ҳоли видеора номша «Ҷанги Фаберлико» мемону, ҳамада интерес мешавад. Ба менависанд: «Манҷа Сатторова, диди ҷанги Фаберлико?» Ба манижа мебина, ёшта бошад ҷанг. Ки ҷанг нест авҷа, просто шӯхия. Ман мехоҳам ҳама касе, ки кор мекунад, муваффақ шава. Ман намегум, ки мисол Фаберлик намешава. Ман кор накардам дар ширкат, аъзо шудам, мисол, кор накардам, барои ки харид карда наметонистум. Ман, мисол, возможность надоштум харид кунам. Не ки одамо кардан, миллионора гирифтан, мо дидем. Так что бояд боз мо миллионерои атомиро бинем, ба хазукира премиум про астаё даиҷа бегзарем раҳа. Тамошобинои азиз, короче, случилась беда, нохушӣ. Ана барси ки мо 2 рӯз шид нестай, як шабона рӯзу як рӯз, короче, нестай. Ана дара мекушодем, я берун мерафт, меомад, намекушодем, нохост мекушодем, мерафта, ай поён берун мерафта. Ана як сутка полный шав наомада, авқоташам хистодагӣ. Барсики зард, сафед не. Ана фаромарз сак ба куҷо шид? Хайр, роз шава ки биромадан, авҷа кофтанӣ бутамга овозш омадест як ҷое. Мегам, мегам, ӯ овозш бия, мебиёя хона, ӯ нестай дар территория. Ё ки як варианти дига, ӯ поён дар як завод буд, и ҳамҷа мерафт, сагои ҳавоиро девонакунӣ, ҷангкунӣ. Фаромад, ҳамҷа маҳкамаш кардаган, мумкин ягон сутка ҷазои маъмуриш метиҳанд. Ана баъд меоя пага. Ман хелом, ки пага меоя. Ман мегӯм, вай касал набуд, ки бимра ва ягон кас намегира, намерава. Хосаги калона ягон кас дилёв намешава пеш бира. Ами единственный вариант и ҳамунҷо ҳам додвойкунӣ саг рафтагиай, просто гирифта маҳкамаш кардагиян. Ана ба ҳами хотир як сутка хай места, ба ҳуш мекунанд, ба мебиёя. Ман ҳам хе мегӯм, одамо мегӯянд, ки не, ягон ҷода задианша, мурда, куҷое мемурд? Меон қабуз баларо ба тир паронам, ба бумра. Хулоса, инам хали дар хонаи мо зиқ, ки саг нест. Баъд, дӯстони азиз, ду хабари дигар. Хиёл мекунем, ки хабарҳои хушай ба барои баъзе подписчик ом. Якмаш, саҳар қати мара як занак занг зад, хеле гуфта, ки хай, короче, Умеда да ёдтон аст, видео карда будам. Ман Умедада кӯмак карданим, пеши ман биё, короче, кӯмак мекунам. Пеши вай насиб мерам. Ман хеле корро мехоҳам, ки бисёртар кунем, ки баракаташ бираса, муддада фоидаи ами чӣ мегаша, маънавиш бираса. Баъдш, подписчик о, мо чӣ хеле ки дар хотир доре, як ҳафта пеш дар рӯё хазуки регистрация шида будем, боромон омада, беҳад хурсанд шудам, барое ки бисёриё хеле мегуфтанд, голосовой одамое, ки дар чатои дигар ширкато, худтон медонед кадом ширкато, голосовой рӯй кардиан духтарои мо да э вай дурӯға, 500 сумтона мегиран, ягон чи наметиҳан, ягон чи наметиҳан. Рости гап, мо ҳам якум бор омадем, мо ҳам якҷо медонем, мо ҳам дилаштем, 500 сума гирифтан, чизи мардума наметаҳам, мо дар бало бо ҳама вариантҳои чиша фикр кардам, ки чизи мардума натиҳам, мо иро дар суд медиҳем, туда суда не, ки чизои мо омад. Ина ҳозир мо қати тридочин ки мерем, чизомона мегирем, ҳамин пакетҳои харидагимона. Ана духтаро бинанд, насиб дигар духтароам пакетош меоянд. Насчёти омадани пакетҳо ташвиш нашавем. Ина ҳоз мо мерем, қати тридочин ки мегирем, видео мекунем, мебинед шумо. Ана касе қати мо ҳамкорӣ дора, беҳад миннат дорем, ки группаи мо да аввалин шида қати мо кор.